салом алейкум, рӯзи ҳамагӣ бахайр боша. Як хонаи фурӯшӣ ҳастаи дар мантиқаи Эсенюрт, Европанимаи Истанбул. ин хона ибора аз 2 комнатаву 1 зал дора, бо як кухни дига алоҳида дора. Балконам ҳаст. 100 метри квадратия ин хона 4 этажда қарор дора. Нархи хонара $44,000 меган. барои маълумоти бештар ва тафсилот метавонед ки ба ҳамин рақам занг бизанин, дар бораи хона пурсипос кунин. боқӣ зинда ва саломат бошед.